салому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародаро мошинои майдаҳанд. ҳамаш мошинои майда қимати арзонам баҳри шумо омода кардагем. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо лайки бо бигира биҷақед. дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. дар шумо чизе маҳбуб бошад дар комментария бинависед. иншоалло мо пешкаши шумо мекунем ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсап ман дар рӯи экран бигиред равон кунед. иншоалло пешкаши харидоро мекунем. худо нигаҳбон ту боша бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран. аз шумо ҳамиқа хоҳиш видеоро то охир тамошо кунед. дар амони худо бошед бародари азизи ман. Toyota соли баромадаш 2008 сол бародаро сӯзишворӣ бензини холия, кузоваш седанай, объем мотори 1.8, коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад. мега балонош наванд, пачка, задагӣ, пусидагӣ надорад. ҳамаш 100% қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 75500 сомонӣ мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касоне ки бародарои азиз харидор бошед ё нашод ҳамин мошинча фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Daewoo Tico соли баромадаш 1998 сол сӯзишворӣ бензини холия, кузов караванай бародару калоно, объем мотор 0.8, коробка передачи механикай. мошин нормалния мега пусидагӣ, задагӣ ягон чиз нестак, савдо карда мешавад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Спитамен. нархаш 12000 сомонияй бо савдо карда мешавад. ина бародаро состоянии мошина худтон бинед. хай Тикоай. Тико ҳамиқа мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Volkswagen Jetta соли баромадаш 2014 сол сӯзишворӣ бензини холия бародаро, кузоваш седанай, светаш сиёҳай, объем моториш 1.8, коробка передачи автоматай. мошин 3 моҳ пеш ай вагон фуровардагӣ бародару расход надорад. ҳамаш 100% мега илтимос беҳуда занг назанед. 4 балони нав дорад. документош ясолаҳай, расходи калон вабше надорад. ҳамаш 100% қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш 118000 сомоние бо савдо карда мешавад. касони харидори марҳамат занг занед. Lexus соли баромадаш 2013 сол сӯзишворӣ бензини холия бародару, кузоваш калоноай, светаш сафедай, объем мотор 4.5, коробка передачи автоматай. мошин ай вагон фуровардагӣ бародаро нав, қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш 285000 сомонияй бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед ё нашод ами Lexus фаҳмидан мехоҳед бародарои азиз, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат. Toyota Corolla соли баромадаш 2004 сол бародаро сӯзишворӣ бензинай, кузоваш седан, светаш сиёҳай бародаро, объем мотор 1.3, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 4 электропакет дарож дорад. салонаш мотор, коробка садай, хадавой садай. то охири моҳа ҳуҷҷатош ҳастанд бародаро. қарор дорад мошин дар шаҳри душанбе. нархаш 40000 сомонияй бо савдо карда мешавад. ина бародаро 40000 сомониш мега. касоне ки харидор бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. ВАЗ-2110 соли баромадаш 2004 сол сӯзишворӣ бензини холия бародару, кузов седанай, объем мотори 1.6, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хубай мега. соҳиби мошин гуфтагие бародаро мо ҳеҷ маҳал ай пешхуд мо гап намезанем. соҳиби мошин худаш гуфтагие ки ҳамаш 100%, мошинам арзонам ҳаст. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша 15900 сомонӣ мега. ина моторш бародаро ҳама чиз дора. ай 15900 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Opel Astra F соли баромадаш 1992 солай бародару сӯзишворӣ бензин, газай, кузов седанай, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин 1.6 простояй мотораш бародару, ягон камбудӣ надорад, масъала намехӯрад. ҳамаш 100%, 4 балони нав дорад. мошин краска праска каги нест. ҳамаш айхча хадавоиш садай бародаро. қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нархша 25000 сомонӣ гуфтагие ки бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Daewoo Matiz
соли баромадаш 1998 сол бародару, сӯзишворӣ бензин газ, кузов хачибек, объем мотор 0,8, коробка передачи механикай. мошин созае мега ягон камбудӣ гуфтагие ки надорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. беҳад мошина арзон мега бародару, 16 000 сомонияй, камасрафай, нархшам арзонай бародару, 16 000 сомонияй. бо каму тамом савдо карда мешавад. касоне харидор бошед ё нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Opel Zafira, соли баромадаш 2006 сол, сӯзишворӣ бензин газ бародаро, кузовиш караванай, объем мотори 1.6, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. саломатиш тоза мега, салонаш бародаро, бахшиш салонаш тозаи бародаро. ҳама чизи документҳо то яксолаи документ дорад бародаро. ҳамаш 100%, 20 рӯз шидааст ай вагон фуроварданша. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи 65 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Mercedes Benz E-Class, соли баромадаш бародаро, 2010 солай, сӯзишворӣ бензини холӣ, кузов седанай, объем мотор 3, коробка передачи механикай. мошин созай, саломатиш 100%, ягон камбудӣ надорад. мошина ай Европа овардагиам бародаро, краска ҳама чизаш ай хичай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 190 000 сомонӣ гуфтагия ки бо савдо карда мешавад. 190 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед бародарои азиз, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Toyota Avensis, соли баромадаш 2006 сол, сӯзишворӣ бензин бародаро, кузов караван, объем мотор 1.8, коробка передачи механикай. бародаро, бахшиш автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ягон камбудӣ мега надорад. соҳиб мошин бародаро гуфтагия. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар шаҳри Хуҷанд бародарои азиз, бахшиш дар шаҳри Хуҷанд, нархиш 76 200 сомониш гуфтагиай, бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед, ина мотораш, касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Opel Vectra B, соли баромадаш 2007 сол, сӯзишворӣ дизелия бародаро, кузовиш караван, объем мотор 1.9, коробка передачи автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Кони Бодом. бародарои азиз, нархша 67 000 сомонӣ гуфтагиай, бо савдо карда мешавад. ина мошина бародаро тозагӣ ва ранг намуча хитон бинед ҳамин сурат. ҳамаш 100%, номерш задагӣ нест, растаможка каагия, ҳама 100%. касоне ки харидор бошед ва нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. Opel Astra J, соли баромадаш 1998 сол, сӯзишворӣ бензин, кузов хачибек, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. состояниш хорошее мега, 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархшам бародаро созай, 52 000 сомониш гуфтагиай, бо савдо карда мешавад. ина мошина бародаро хитон бинед, рақамҳои мошинам созанд, 11-14. мошин состояниш 100%. касоне харидор бошед, 52 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне харидори, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ВАЗ 21099, соли баромадаш 2004 сол, сӯзишворӣ бензини холия бародаро, кузов седан, объем мотор 1.7, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаш коробка мотор, ҳама 100%. балоношам навай, хадавоям 100%. фақат мега илтимос харидори аниқ бошед, занг занед. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 35 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Mazda 6, соли баромадаш 2012 сол, бародаро, сӯзишворӣ бензин газ, кузов хачибек, объем мотор 2, коробка передачи автомат. бародаро, мошин ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. техпаспортҳо, документҳоша, техпаспортш то 2022 сентябрай, танировкаш то 2022 29 августай. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нархша 100 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед, бародари азиз, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. Opel Astra H, соли баромадаш 2007 сол, сӯзишворӣ бензини холия бародаро, кузоваш хачбегай. ина ҳуҷҷатҳои мошин бародаро.
авио мотори 1.8 коробка передачи автомат. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Ҳамаш 100% кор мекунад. Коробка автомат, мотори 1.8 ҳама 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. ина запаскаш бародарон, нархаш 70 000 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед бародарон, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас